بانوانی зебо, ман имрӯз мехостам ба шумо як намуд тарзи духтани даҳани курта бо роҳи осон тавсия кунам. Ана хел флизелино мемонад, инои мо намепартоем. Ана хел монда инро дар инҷа дарзнол мекунем. Бинед аккуратно ва мустаҳкам шуд. Ин намеҷумад дига. Ана хел утюг мекунем. Пас аз он утюг кардан манам хел ино медӯзем. манам хел аз ино медӯзем. ана хел ба инда омада якта қафо мерем. ана бинед материал аз ҷош намеҷумад. мебурем. каҷава камтар мебурем. Рост не. Нахе каҷава таро ки даҳани куртаам хушрӯ меистад. ана инро аз ин тараф гардондам. ана ин дарзи мондагиро ба ин тараф мечаспонем, ба тарафи астарак. хел инро ман хел тоб додам. равиши курта бо равиши нусхаи курта манам хел вақти ба байн омаде онро ҳам манам хел ман хел ба ду тараф мекашем. инро ба ин тараф, инашро ба ин тараф. аз болош ман ин хел материалро кашида чӣ хеле ки нусхаи курта аст ҳамихел онро як бор медӯзем. ана ин набарод. лапкаи мошина аз курта бояд берун набарояд. боз ҳамихел ба байн омадан баъд меистем ва ҳамихел вақте ки пушт ба дарза ки далондем ами даҳани курта худаш хушрӯ хоб мекунад. набинед ки ман хел духтем. нигоҳ кунед чӣ даҳани куртаам худаш туғри ҳама тарафа як бор дарзнол мекунем.